ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо мекунед, тамошобинони азиз, шунавандагони азиз, додару хоҳарони азиз, ҳамзабонони азиз. дар ин барнома мехоҳам ки гап занам дар бораи ки чӣ хел мехоҳам ки ёрдами мо расад ба табибон, чӣ хел духтурҳо, табибон метавонанд ки даромади худро зиёд кунанд. яке аз табақаи асосии ҷамъияти мо ин табибон ҳастанд. яке аз табақаи дар ҷамъияти мо заруртарин инсонҳо ин духтурҳо ҳастанд, табибон ҳастанд. барои ҳама қадар мехостам ки ҳамин барнома барои именно табибон бахшам, чӣ тавр ҳамин табибон метавонанд даромади худашонро зиёд кардан. дар шароити имрӯзае ки ҳаст, шароити бозоргонӣ ҳаст, иқтисодиёти мо ки иқтисоди бозоргонӣ ҳаст, сарфи назар шумо кадом соҳа ба кор карда истодед, сарфи назар шумо дар кадом соҳа касбатон кадом соҳа бошад, дар ҳамон соҳа шумо даромад сохта метавонед, бародари азизам. аз сабабе ки имрӯз дунёи мо дунёи бозоргонӣ ҳаст. ина карданатон зарур, ина сохтанатон зарур. дар айни ҳол ман чандин клиникаҳои шогирдон ба ёрдам кардагӣ, роҳбарӣ кардагӣ, клиникаи Ясуб дар Хуҷанд, клиникаи Аққу дар Баткен, дута клиникаш аст, якта дигар Қирғизистон, шаҳри Ошбобо клиникаш аст. Баъд клиника Газизова, шаҳри Уралск. Баъд дар Чимкент буд, номаш хотирам ба нест, клиника ки Калон дорад. дар Қизларда ҳаст Лор клиника, клиникаи именно направление уха горла нос, гӯшу, бинию, гулу, ман ҳамин соҳаи худаш ба ёдам, худаш духтури Лор духтур буд. вақте ки пеш ман омад, аста-аста консультация гирифтам, ва роҳбарӣ кардам, направит кардам, аста-аста ҳозир клиникаи калонтарин аст дар Қизлардинская област ба Қазоқистон ба. як шогирди дигар мо дар Узбекистон 4 клиникаш аст, номи клиникаша хотирам баромад, номаш хотирам ба нест. 4 клиникаш аст. барои ҳама таҷрибаи хуб дорам, чӣ хел табибона дастгирӣ кардан ки табибон тавонанд ки даромади худашро созанд. ман қадам ба қадам гуфта меравам, муҳтарам табибон, рӯи гуфтагии ман ақаллан як қисмам ки шумо баҳра баред хеле хубай. якум чӣ кор кардан дар кор? якум ҳамон соҳае ки шумо направление ки шумо доред, ин кардиология бошадме, ин урология бошадме, ин гинекология бошадме, ин терапевт бошадме, ин травматология бошадме. сарфи назар кадом направление ки шумо кор карда истодед, ҳамон направление шумо ҳамон направление аниқ карда ҳаве ба профессионал шуданатон дар кор. ин беҳад зарур. барое ки шумо клиника аста ҳамон ҳунаратонро пул кардан, ҳамон ҳунаратон ба зиндагӣ хуб кардан ёд гиред. мардуми мо ба як чиз аст, назди духтур ба меранд мардум ҳамчун назди артист ба номаш бисёр бошад, духтура наздаш бисёртар мерад, номаш пастар бошад, пастар мерад. барои якум чӣ кор кардантон дар кор, ҳамон соҳаи худатон ба ҳамон соҳа профессионал шуданон дар кор. ҳамон направление ки шумо карда рафта истодед, ҳамон ба профессионал шудан дар кор. рӯзе ки шумо ҳамин касби духтурия интихоб кардед, касби табибия, фаҳмидан дар кора ки танҳо табибӣ карда раведага шумо сарватманд намешед, не ки камбағал намемонед. ҳамин одаме ки табиб аст, агар ки ҳамин соҳая шумо интихоб карда рафта бошед, шумо сарватманди бақувват намешед, миллионер намешед, не ки камбағал намемонед. не агар ки шумо ҳамин камтар бизнес мишлени фикронаи, мисол камтар фикронаи сарватмандӣ, фикронаи ҳаст фикронаи камбағалӣ, ҳаст фикронаи сарватмандӣ. агар ки камтарак шумо фикронаи сарватмандӣ дошта бошед, шумо дар ҳақиқат метавонед ки ҳам духтури беҳтарин шавед, ҳам табиби беҳтарин бошед, ҳам дар якҷоягӣ вай шуда равед, дар якҷоягӣ ҳам сарватманд бошед.
ҳамина кардан мешавад. барои ҳамин қадар ман қадам ба қадам гуфта мегирам, шумо диққат кунед. Якум чӣ коре ки кардан дар кор, ин направление хуб интихоб кардан, ҳамон направление болои худ кор кардан дар кор, ҳам корҳои илмӣ кардан дар кор, ҳам то истодан дар кор. вақте ки мегӯяд ки духтур Абдуқодир Абдуҷабборович омадан, ин гапу вақте ки мегӯям ки профессор Абдуҷабборович омад, вай дига чӣ, значи болои худ кор кардан, ман чӣ гуфта кардам, доктор шед, профессор шед, болотар буред, аз болои худ кор кунед, научное направление қати кор карда рафтан гиред. Ин беҳад зарур. Барои чӣ ҳозир мефаҳмед? Ҳамон направление худатонро дуюм якум коре ки кунед, направление интихоб карда профессионал шед, дуюм брендатона созед, номатона созед. барое ки номатон пайдо шад, аз болои худатон бисёр кор кунед, бисёр натиҷа ба кор кунед, результат ба кор кунед. агар ки ҳамин хел хай умр гузаштанас гуфта истед, вай интихоби шумо. Не агар ки меҳнат кунед, аз болои худ кор кунед, вай дига. агар ки шумо орзу дошта бошеду даронатон гушна бошад, гушнаи муваффақият бошад, баъд шумо ин чиба ташнаи муваффақият бошад, ҳамин чиба мерасед. сеюм коре ки кардан дар кор, шумо якта ёрдамчии хуб ёфтанатон дар кор ки ҳавай кора ташкил кардана тод, ё ки агар ки худатон мисол кора ташкил кардана сар кунед, ин ҷиҳати кор мемонад, табибитон мемонад. барои ҳама қадар ман ҳама вақт насиҳат карда мегӯям шогирдонба ки ту бояд менеҷментро ёд гирӣ, ё ки ёрдамчие меёбӣ ки менеҷментро фаҳмад, кора ташкил кардана, ҳамон соҳаи ту ба кора ташкил кардана ёд гирад. ин беҳад зарур. агар дар оянда хоҳед ки клиники худатон бошад, шумо ҳамин хел команда сохтана ёд гирифтанатон дар кор. командаи шумо аз ду қисм иборат аст. як қисми администратсия, одамое ки мисол управление администратсия ин кора мекунад, як қисм духтурое ки производство меқапад. производство чӣ гуфта гап? Табобати мардума. аз ду командаи шумо аз ду қисми одамон иборат аст. барои ҳама қадар команда сохтана ёд гирифтанатон дар кор. агар ки шумо гӯед ман ба ки маълим, ман ҳозир сразу клиники худама кушодам ба возможност надорам, пулам намерасад, ё ки инчи ҳеҷ гап не, ёбед партнёра ёбед, 50 на 50 қатиш кор кунед, инвестора ёбед, партнёра ёбед, гӯед ки 50 на 50 қати биё кор мекунем. ту ташкил кун, ман номам ҳаст, номи ман известный, ман духтур, производство мебарам кора, ту кора ташкил кун. вақте ки шумо ягон соҳибкор қати во мехӯред, соҳибкор ташкил мекунад, қатиш кор кунед. не ки ҳамон вақте ба соҳибкор ё инвестор ин гуфтагӣ ман ба меравад ки шумо дар ҳақиқат номатон уже баромадагӣ бошад. агар номатон баромадагӣ набошад, ягон инвестор 50 на 50 қати шумо кор намекунад. чӣ хел кор мекунад? ва ё клиника мекушод, рисковат мекунад, вай риск, вай пуловалачка шумо кора бурдан натунед, вай маҷбур аст дига духтура гирад ки кор кунад. барои ҳама қадар агар ки номи шумо баромадагӣ бошад, шумо уже як рӯза чандта одам қабул карда истодед, як маҳ ба чӣ қадар хизмат карда истодед, ина нишон диҳед. соҳибкор ба вай соҳибкор ҳисоб карда мебарад, мебинад ки ҳамон клиника худаш прибилне мешад ё прибилне намешад, ҳамона омӯхта мебарад, мегӯяд шумо ба баъд қати шумо мумкин кор кунад.